домло закотро ба ки медиҳем? Яъне ба ки бояд закотро инсон диҳад? тақсимоти закотро Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло бар зиммаи пайғамбар ё бар зиммаи фаришта ё бар зиммаи уламо ҳавола накард. тақсимоти закотро Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аз болои 7 қабат осмон худ ба уҳда гирифт, ки ин далолат ба муҳим будани ин шахсиятҳо мекунад, ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло чӣ хеле ки дар як ҳадисе омадааст дар сунани Абу Довуд, ки санадаш мақоле дорад вале маънояш дуруст аст. ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд, ки инналлоҳа таъала лам ярда биҳукми набийин вала ғайрих. Аллоҳ таоло розӣ нашуд ба ҳукми пайғамбаре ва на ба ҳукми ғайри пайғамбаре дар масъалаи садақот, яъне фи садақот, ҳатта ҳакама фиҳа ҳува, ҳатто Аллоҳ таоло худ ҳукм кард. фаҷаззаъаҳа саманията аҷза, яъне ин шахсиятҳое ки сазовори гирифтани закот ҳастанд, инҳоро ба 8 қисм тақсим кард. яъне Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло масалан агар закоти гӯсфанд ё закоти тилло ё нуқра инҳоро агар гиред, Аллоҳ таоло дар Қуръон тақсимот накард. нагуфт ки масалан гӯсфанди шумо ба 40 адад расад, шумо як гӯсфанд медиҳед, нагуфт, балки ҳавола ба пайғамбар кард. ва ма атакумур расулу фахудуҳ, ҳар чизе ки пайғамбар овард гиред. ва ман ютиъир расула фақад атоъ Аллоҳ, касе ки итоати пайғамбар кардааст дар ҳақиқат итоати Аллоҳ кардааст. яъне ҳавола ба суннат кард. яъне гов чӣ қадар гов дошта бошед закот медиҳед, дар Қуръон ба тафсил баён наомадааст. дар Қуръон муҷмал Аллоҳ таоло моро амри ба адои закот кард, лекин ин тафсилоташро ҳавола ба пайғамбар кард. ё чӣ хеле ки дар дигар ҷойҳои Қуръони карим Аллоҳ таоло мегӯяд, ки фасъалу аҳла зикри ин кунтум ла таъламун, агар шумо намедонед аҳли илмро бипурсед. дар бисёр масъалаҳо Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар Қуръон ом сухан кардааст, вале фаҳми на ҳама ба он мерасад. масалан мисоли оддӣ барои ҳамин масъала, себ оё ҳалол аст ё ҳаром? як оммиро мепурсем, омми Қуръона медиҳем дар дасташ, хонда мебарояд, ки калимаи себа дар Қуръон намеёбад. мегӯяд, ки ман нафаҳмидам, ки дар Қуръон себа Аллоҳ таоло на ҳаром гуфтааст, на ҳалол. бинобар ин Аллоҳ таоло фасъалу аҳла зикри, шумо вақте ки намедонед аҳли илмро бипурсед. аҳли илм медонад. ҳамин оят ҳаст дарбораи Қуръон, дарбораи себ. масалан дар Қуръони карим ҳаст, дар сураи Бақара Аллоҳ таоло мегӯяд, ки ҳар чизе ки мо аз замин барои шумо сабзонидем, барои шумо ҳалол кардем, бар фоидаи шумо аст. себ ҳам аз ҷумлаи ҳаминҳо ҳаст. фаҳмидед? яъне инро Аллоҳ таоло номашро нагирифт, лекин масалан ангур, хурмо, анҷир, зайтун, ин меваҳоро номашро гирифт Аллоҳ таоло. ҳар чизе ки масалан ба омади гап, ҳар чизе ки, ҳар мевае ки, ҳар таоме ки Аллоҳ таоло номаша гирифтааст дар Қуръон, ин далолат мекунад, ки онҳо фоидаҳои зиёд дорад аз он мева ё таомҳое ки ҳалол асту Аллоҳ таоло номаша нагирифтааст. масалан зани Фиръавн дар Қуръон зикр шудааст, ё ҳазрати Оиша, дарбораи ҳазрати Оиша 13 оят ё 18 оят аст, лекин номи Оиша дар Қуръон нест. ягона номи зане ки дар Қуръон зикр шуд ҳазрати Марьям аст. ҳамин гуна Аллоҳ таоло ба закот амр кард, лекин ба тафсилоташ моро ҳавола ба суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам кард, аммо дар масъалаи тақсимоти закот не. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло худ аз болои 7 қабат осмон тақсим кард, ки закотро ба ин, ба он, ба онҳо диҳед гуфту. ин далолат ба муҳим будани ин масъала мекунад, ки Аллоҳ таоло бар уҳдаи худ гирифт ва ба касе ҳавола накард. яъне шумо гуфтед, ки 8 қисм тақсим мешавад гуфтед, ё ин ки 8 намуд аст. ҳамон тафсил мекардед. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар сураи Тавба гуфт, ки иннама садақоту лилфуқарои валмасакини валъамилина алайҳа валмуаллафати қулубуҳум ва фирриқоби والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. در یک آیت الله تعالی این 8 گروه را بیان کرد. انما الصدقات،
البته صدقه ها مراد زکات است. صدقه های نافله اجازت است. بسیار سوال می شود که به کافر صدقه داده می شود، به مثلا شخصی نصرانی یا یهود یا بت پرست صدقه داده می شود. گفته مردم میپرسند صدقه عام، صدقه نافله اجازت است، اما مسئله افضل و مسلمان دی هم یا به کافر دی هم این دیگر مسئله است، کدامش افضل یا در کدام حالت به کی دادن افضل این دیگر مسئله. لیکن اینجا وقتی که الله تعالی انما الصدقات، البته صدقه ها گفت مراد زکات است، صدقه های فرضی. انما الصدقات للفقراء، این انما در لغت عرب اسلوب حصر و قصر، یعنی غیر این 8 گروه آدم ها به یگان کس داده نمیشد، فقط و فقط به همین ها داده میشد زکات را. داده نمیشد. چه خیلی که حالا اگر ما این 8 گروه را بیان میکنیم، 8 صفت هایی که در کس یافت شود زکات میگیرد، بعد از این اگر فرصت شود بیان میکنیم آن آدمایی که اگرچه همین 8 صفت در آنها دیده شود آنها با زکات نمیگیرند. برای چی؟ برای آنکه آنها رو در دیگر جا شریعت منع کرده است از گرفتن زکات. فهمو؟ انما صدقات للفقراء، البته زکات فقط برای فقرا گفت. فقرا جمع کلمه فقیر، یعنی از این 8 گروه اولین اینها فقیر است. وقتی که الله تعالی فقیر را به پیش گرفت، این دلالت میکند که از همه محتاجترین این 8 نفر 8 گروه فقرا هستند.